дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҳолати роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурии тоҷикистон сифатан тағйир ёфтаанд. Масалан, дар ин давра дар доираи лоиҳаҳои сармоягузорӣ зиёда аз 2700 километр роҳҳои автомобилгард, 5 адад нақб ва 403 пул сохта пурра аз навсозӣ гардидаанд. ҳамасола дар доираи маблағҳои аз бюҷети ҷумҳуриявӣ ҷудо гардида иҷрои корҳои таъмир ва нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби муассисаҳои давлатӣ нигаҳдории роҳҳои автомобилгард амалӣ карда мешавад. ёдрас мешавем, ки ба ҳолати имрӯза дар тавозуни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон барои истифодаи умум 14339 километр роҳҳои автомобилгард мавҷуд аст. ҳамзамон барои таъмину нигоҳдории роҳҳо 64 муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳру ноҳияҳо, ки дар тавозуни вазорат қарор дорад, фаъолият менамоянд. тавре маълум аст, таи чанд соли охир дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ва аз меъёр зиёд гарм шудани ҳаво, ки боиси об шудани прияхҳову баланд гардидани сатҳи дарёҳо гашта истодааст, ба як қатор роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ ҳамасола хисороти зиёд ба назар мерасад. ба гуфтаи кормандони вазорати нақлиёти кишвар, танҳо дар давоми соли 2019 дар натиҷаи рух додани офатҳои табиӣ ба зиёда аз 800 километр роҳҳои автомобилгард, 33 адад қубурҳои обпарто ва 14 адад кӯпрук зарар расидааст, ки маблағи умумии зарари ба хоҷагии роҳҳои нақлиётгард расидашуда беш аз 7 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз ҷониби муассисаҳои давлатӣ нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар давоми соли 2019 танҳо иҷрои корҳои бартарафсозии оқибати офатҳои табиӣ ба роҳ монда шуда, ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди аз офати табиӣ зарардида таъмин карда шуд. аз ҷониби вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва бартарафсозии офатҳои табиӣ як қатор корҳо ба самон расонида шудааст. аз ҷумла бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо амалӣ гардидани лоиҳаҳои инвестисионӣ ба вазорати марбута, танҳо дар 2 соли охир 305 адад техника ва таҷҳизотҳои ҳозиразамони роҳсозӣ ворид гардидааст, ки боиси мустаҳкам гардидани базаи техникии муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ гардид. иброҳими неъмат, муҳаммаднабии мирзораҳим, ҷаҳонамо.